имрӯз давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми тадбирҳоро ҷиҳати дастгирии соҳибкорӣ, махсусан соҳибкории хурду миёна дар мамлакат ба роҳ мондааст, то ки соҳибкорон дар рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар фаъолияти пурсамар дошта бошанд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста баҳри рушду фаъолияти соҳибкорон ва инчунин ҷавонони соҳибкор барои андешидани чораҳои саривақтӣ дастуру супоришҳои мушаххас медиҳад. муассисаи давлатии ташаккул ва рушди соҳибкории ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар ҷумҳурии Тоҷикистон дарсҳои омӯзишӣ миёни ҷавонон баргузор намуданд. имрӯз барои мо ҷавонон хеле хушбахтист ки мо лоиҳаи худро пешниҳод кардем ва лоиҳаи мо соҳиби ҷоиза гашт. аз ҳамин лиҳоз миннатдории худро ба бизнес инкубатор ва UNDP мерасонем ки чунин шароитҳоро барои мо муҳайё месозанд, то ки мо ҷавонон боз ҳам соҳибкориро дар ҷумҳурии Тоҷикистон равғнак диҳем. ҳадафи баргузории чунин омӯзишҳо мусоидат намуданд ба баланд гардидани сатҳи саводнокии молиявии занон мебошад, зеро бонувон барои пойдории вазъи иқтисодӣ дар оила нақши муҳим мебозанд. Чунин тренингҳои омӯзишӣ минбаъд дар тамоми минтақаҳои мамлакат ройгон гузаронида мешавад, ки иштирокчиён метавонанд малакаҳои соҳибкорӣ ва аз роҳҳои амалӣ намудани бизнес бархурдор шаванд. Гуфта шуд, ки аз худкунии саводнокии молиявӣ ба занон имконияти васеъ фароҳам меорад, ки онҳо даромаду хароҷоти оиларо ба нақша гирифта роҳҳои мусоиди афзун кардани даромадро дарёфт намоянд. имрӯз хеле шод ҳастам, ки дар ин барнома бо шукӯҳе, ки дар бизнес инкубатори Тоҷикистон баргузор гардид, иштирокчони ҳамин барнома будам ва хурсандиҳо боз дар он буд, ки ғолиби анемин программи финансовой грамотности для женщин, яъне баландбардоштани саводнокии молиявӣ барои занҳо дар ин барнома ғолиб омадам. гузарондани чунин барномаҳо барои баландбардоштани саводнокии молиявии занҳои Тоҷикистон мусоидат хоҳад кард. баланд бардоштани дараҷаи дониши молиявӣ калиди беҳбудии иқтисодиёти аҳолӣ буда, ҷоришавии амалиёти нав ба нави технологияи молиявӣ занҳоро водор месозад, ки ҷавобан ба ғамхориҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз донишу малакаи касбӣ барои рушди кишварамон саҳми арзанда гузоранд. маҳз сатҳи баланди маърифати молиявӣ шарти муҳимтарини рушди устувори кишвар мебошад, ки некуаҳволии ҳар шаҳрванд аз он вобаста аст. дарсҳои омӯзишӣ дар доираи татбиқи нақшаи чорабиниҳои муассисаи давлатӣ ташаккул ва рушди соҳибкории ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади баланд бардоштани маърифати молиявии бонувон доир гардида барои васеъ кардани имконияти молиявии бонувон ва ба ин васила таъмини рушди устувори низоми молиявӣ, рушди бахши хусусӣ, сармояи инсонӣ, беҳтар намудани фазои соҳибкорӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва дар маҷмӯъ ба баланд бардоштани сатҳи некуаҳволӣ нигаронида шудааст. иброҳим Назлузода, Маҳмадсаиди Камол, Душанбе, Ахбор.